Ассалому алейкум бардори азиз, ҳама каса созен хубен, аллоҳ хайр контия. Иҷа душанбе бардори азиз, тайёрӣ ба наврӯзи гарени сах рафтаистаи ҳа. Шавайне ки бачаҳо кор кардистиян, на? Шер бачаҳо кор кардистиян. Я иҷа тайёрӣ кардистиян, ҳама мара кагнада. Оз бардори азиз бибинин, алакай баҳор омадагия дар душанбе. Ҳама мара тайёр кардагиян, чотка 100% кагнада. Не ки як чиза ҳайронум бардори азиз, чиба ман ҳамин навор мекунам, ҳамин Тоҷикистона зебогиёша, пешравиёша, хушрӯйиёи Тоҷикистона ман навор мекунам, дар ҳамин интернет мемонам, дар ҳамин ютуб маҳз ютуб да мемонам, ҳамин хоино сразу ҳақорат мекунанд. Ёи ман шуморо мегӯям ки ё пешрафти Тоҷикистона намехоҳанд, шумо немегӯед. Барои чӣ? Барои зебогии Тоҷикистон ино зиданд. Ки ҷавоб медиҳад? чиба намехоҳанд ки Тоҷикистон хушрӯ боша, зебо боша, беҳтарин боша.